Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. Шунавандаҳои азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо хониши бадеӣ аз рӯи достонҳои Гаршоспномаи Асадии Тӯсӣ дар қироати ҳунарпеша Шоҳмурод Аюбов. Гуфтори бистум. Разми Гаршосп бо ман ҳарос. Гирифтанд аз он ҷой роҳи дароз, ҷазира падид омад аз дур боз. Яке мард поён зи боло ба паст, хурӯшон гилеми фишонон ба даст. Чу диданд буд зандалус меҳтаре, ба пурсиш гирифтанд аз ҳар даре. Чунин гуфт каз бахт рӯзи нажанд, маро боди киштӣ ба эдар фиканд. Аз ин кӯҳ дамон нарра деви шигифт, бурун омаду киштӣ мо гирифт. 200 мард будем, нагзошт кас, ҳама хурду ман мондам зинда баст. Сипаҳбад маруро ба киштӣ нишост, гирифтанд лашкар ба як раҳ хурӯш. Ки ӯ манҳарос аст, бо ӯ макӯш, ки бо хашм чашм ар баро ғоладат, ба як дам ҳама зур бифтоладат. Дижогоҳ деве баду мункар аст, ба боло 40 раш зи ту бартар аст. Пасанге кунад бо замин паст кӯ, сипоҳи ҷаҳон гардад аз вай суту. Чу ғуррад барад ҳушу ҷон аз ҳижабр, зи дандон дурахш оядаш ваз дам абр. Ба ҷастан бигирад зи гардун уқоб, наҳанг орад аз жарф дарёи об. Бадин кӯҳ шаҳре будаст устувор, дар ӯ кӯдаку марду зан бешумор. Зи мардум баён шаҳр пардохтаст, нишеман ба ғоре дарун сохтаст. Чу бинад яке киштӣ аз дур роҳ, бигирад кунад мардумонро табоҳ. Зи дарё наҳанг ӯ ба хушкӣ барад, ба хуршед бирён кунад пас хӯрад. Чу ҷон шуд ба дар боз нояд зи пас, зи модар дубора назодаст кас. Зи модар дубора назодаст кас. Сипаҳдор гуфт: аз ман оғози кор, худ ин разм кард орзу шаҳриёр. Аз ин зишт патёра чандин чӣ бок, ҳамин дам зи кӯҳаш кашам дар мағок. Ҷуз ин бими ҷон гар дигар нест чиз, чунон чун маро ҷону роҳ аст низ. Ба шерӣ тавон шер кардан шикор, ба гарди саворон расад ҳам савор. Ба селоба карданду нашнид гурд, пиёда бурун рафту кас ро набурд. Ҳаме гашт бар гирди он кӯҳи бурз, ба бозу камону ба каф теғу гурз. Ба ногаҳ бадон деваш афтод чашм, варо дид дар жарф ғоре ба хашм. Яке ҷонвар кӯҳи пурҷангу ҷӯш, ки ҳар каш бидидӣ бирафтӣ зи ҳуш. Чу шеронш ҷанголу чун гул рӯй, ба кирдори мешон ҳама танш мӯй. Ду гӯшаш чу ду парда паҳну дароз, бурун руста дандон чу яшки гуроз. Ситабре ду бозу меаз рони пил, рухаш зарду дигар ҳама тан чу пил. Ҳаме рехт ғор аз гиребандааш, ҳаме шуд навон кӯ зи ҷунбинданаш. Зи садраш фузун моҳие хӯрда буд, зи пеш устухонҳош густарда буд. Дили шери ҷангӣ баровард шӯр, ба яздон паноҳиду зӯ хост зур. Кушод аз ҳами чарх тире ба хашм, задаш бар қафо бурд берун зи чашм. Ғиреве баромад аз он нарра дев, ки барзад бар ҳам ғору кӯҳ зон ғирев. Дамон тохт кояд ба боло зи зер, дари ғор бигирифт гурди далер. Ба ханҷар яке панҷа биндохташ, дар он ғор ҳар сӯ ҳаме дохташ. Ба ҳар гӯша каз ғор сар барзадӣ, яке гурзашу зуд ба сар задӣ. Фиғоне зи деву хуруше аз ӯй, ба хун ғарқа деву ба хай ҷангҷӯй. Набудаш бурун роҳ кояд ба ҷанг, бар ӯ баршуд он ғор зиндони танг. Зи хунаш кишуд дар ҳаво шох шох, ҳаме лола рӯст аз шахи санг лох. Хурӯшаш ҳаме баргузашт аз сипер, дамаш оташу дуд барзад ба меҳр. Ду бечора шуд кӯҳ кандан гирифт, зи бар санги хоро фикандан гирифт. Ба ҳар санг каф кандӣ аз хашму кин, ҳаво тира гардиду ларзон замин. Гирифта раҳаш паҳлавони сипоҳ, ҳаме дошт аз санги ӯ тан нигоҳ. Гаҳе гурзи кин кӯфташ гоҳ санг, дар он ғор карда бар ӯ роҳ танг. Саранҷом санги гарон аз бараш, фурӯҳиш кафтод хун аз сараш. Тани нилгунаш вашипӯш гашт, чу кӯҳе биафтоду беҳуш гашт. Сабук паҳлавон пеш кояд ба ҳуш, ба ғор андарун рафт чун шери зӯш. Ду дасту ду пояш ба хамми каманд, фурӯ басту дандонаш аз бун биканд. Гузид аз сипаҳ мард беш аз шумор, ба киштиш бурданд аз он жарф ғор. Ҳаме ғарқа шуд киштӣ аз бори ӯй, сипаҳ хира яксар зи дидори ӯй. Расанҳои киштӣ ҷудо ҳар касе, бибастанд бар дасту пояш басе. Чу ҳуш ёфт ҳаргоҳ гашти дамон, гусасти фаровон расан ҳар замон. Зади наъраи хашмгин каз хурӯш, шуди кӯҳ ҷунбону дарё ба ҷӯш. Ҷаҳон паҳлавон пеши додофарин, басе кард бо меҳр ёдофарин. Расидани Гаршосп ба ҷазираи Қоқара. Аз он ҷой бо лашкари яксара ба як ҳафта омад бари Қоқара. Хабар зи ҷазира шудан дар замон, биомад бурун лашкари бадгумон. Бидиданд 70 киштӣ баро, ҳама бодбон баркашида ба мо. Чу кӯҳе равон ҳар яке бодвор, ба ҳар кӯҳ бар абре забар соядор. Чу дар сабз даште саворони ҷанг, аз ӯ ҳар саворе дирафше ба чанг. Чу бар рӯи гардун пароканда меғ, ҳама меғ пурбарқу тобон зи теғ. Сабук размро лашкар оростанд, ба кӯшиш ҳама шаҳр бархостанд. Баромад ба хушкӣ ҷаҳон паҳлавон, бизад саффи кин бо диловар гавон. Ғави табли ноги набардӣ бихост, замин гард шуд гашт бо чарх рост. Набуд роҳи эрониён зи гуреғ, зи бас мавҷи дарё буду пеш меғ. Бикарданд разми гарон бас шитоб, ба хун бар замин шуд чу киштӣ бар об. Саф аз румҳои девори най, зи ҳар гӯша пайкор пайваста шуд. Ба гардун расид аз басошӯби ҷанг, ба дарё ниҳебу ба кӯҳ озаранг. Ҷаҳон наъраи марди ҷангӣ гирифт, хур аз ранги хун чеҳри зангӣ гирифт. Наванди ялон буд инон дор меғ, ба каф бар дурахши равонбор теғ. Зи пайконҳо хун ба ҷӯш омада, Камон гӯшҳо назди гӯш омада, зи шамшери шерон пур аз моз тарг, зи гурзи далерон ба парвоз марг. Саворон зи хун лола кирдор чанг, пиёда чу масқул доман баранг. Зи бастан ба шамшер бигзошта, чунон жарф дарё чунан бошта. Яке меғ баст осмон лолагун, дурахши вай аз теғу борон зи хун. Шаҳи Қоқара тохт аз қалбгоҳ, пиёда бари паҳлавони сипоҳ. Гарон устухон шохи моҳӣ ба даст, задаш бар сипар хурд бар ҳам шикаст. Наёмад ба гурди сипаҳбад газанд, сабук ҷаст чун нара шере зи банд. Чунон зад бар гардан аз хашм теғ, куҷо сар чун моғ шуд бар ба меғ. Гурезон шуд аз он лашкари Қоқара, не эшон маймана монду на майсара. Далерони Эрон ба хашму ситез, пайи гардашон баргирифтанд тез. Бикуштанд аз эшон киро ёфтанд, ба тороҷ зи шаҳр биштофтанд. Ба ғорат ҳама шаҳр карданд пок, ба шамшер карданд ҳалқаш ҳалок. Гирифтанд чандон беандоза чиз, ки нодид кас ҳам бинашнид низ. Ҳам аз симу гавҳар, ҳам аз зарру мушк, ҳам аз уди тар, ҳам зи кофури хушк. Сӯи кохи шаҳ сар ниҳоданд зуд, ба тороҷ бурданд аз он ҳар чӣ буд. Чӣ ҷуфташ, чӣ хубони ороста, чӣ аз бекарон гунагун хоста. Яке кох дидан нав шоҳвор, ба зарру гуҳар карда як сарнигор. Зи анбар яке бора девори бом, замин суда кофуру дар уди хом. Биканданду бумаш барандохтанд, ҳама коху айвон бипардохтанд. Асирони Эрон гурӯҳро зи банд, кушоданд як тан надида газанд. Зи шаҳри дигар ҳар чӣ оварда буд, агар хост буд, агар барда буд. 40 киштӣ аз вай бианбоштанд, ваз он ҷо раҳи танҷа бардоштанд. Ҳама танҷа аз шодӣ озин заданд, ба раҳ кила аз дебаи чин заданд. Ҷаҳоне ба назораи ман ҳарос, гирифта зи диданш ҳар кас ҳарос. Чапу рост ҳар сӯш ду жанда пил, ва андар миён ҳамчу кӯҳе зи Нил. Равон 4 кӯҳанд гуфтӣ ба пой, бибастӣ ба як мил ҷунбон зи ҷой. Ду бозу ба занҷирҳо канда банд, ба ҳам баста дар пои пилони жанд. Ба пилон бар аз зӯраш осои битабл, гиревон чу андар кӯ овои табл. Зи бонгу дамаш ҳар куҷо шуд бароҳ, замин буд ҷунбону гардун сиёҳ. Ҳама роҳ то хонаи шаҳриёр, буд аз зарру дур паҳлавонро нисор. Зи бас гавҳар андар канору ба ҳам, ҳама пушти ҷунбандагон буд ба ҳам. Баду ҳар кас аз хуррамӣ сур кард, каз эшон бадӣ душманон дур кард. Яке маҳ сипаҳбад бари шоҳ буд, ки рафтанш чун бар сари моҳ буд. Ба шоҳу бузургонш ҳар гуна чиз, бибахшиду ҳар бадрак овард низ. Дигар пеши яксар бузургону хурд, хате кард бар шоҳу ӯро супурд. Ба паймон ки буд бошадаш кому рой, фиристад зи ганҷ он ҳама боз ҷой. Огоҳии шоҳи Қирвон аз расидани Гаршосп. Ваз он ҷо сипаҳ бурд зи Қирвон, ки гирад ба теғ аз фариқӣ равон. Бар ин марзи Африқия бо сипоҳ чу омад шуд он огаҳӣ назди шоҳ, ки Заҳҳок аз Эрон сипоҳе ба ҷанг фиристоду инак расиданд танг. Ҳамоно ки афзун зи 50,000 саворанд кунҷуву ханҷаргузор. Меҳ аз пил гурдест солорашон, тирозандаи разму пайкорашон. Далере ки чун рой ҷавшан кунад, зи ханҷар ба шаб рӯз равшан кунад. Бар ӯ баҳ шуморад гаҳи шӯр шер, ду пил орад осон ба як зур зер. Чу гардад савор аз баландӣ сараш, аз абр уфтад аз занг бар миғфараш. Бувад бар каманд аз барри пили маст, чу бар кӯҳ шер аждаҳои ба даст. Ба сар барзанад ханҷари мағзков, бар оҳанг ҷад аз пушти моҳиву гов. Яке деви дижхим чун манҳарас, бибасту ҷаҳон кард аз ӯ беҳарас. Чу душман ба ҷанги туе зид чанг, шавад шер агар сустӣ орӣ ба ҷанг. Намад зуд баркаш чу шуд зобтар, ки то беш монад гаронбортар. Ҷаҳон зин хабар бар шаҳи Қирвон чунон шуд ки ҳамгунаи Қирвон. Будандаш се солори фармонгузор, якеро супурд аз ялон 100,000. Дирафшу кулаҳ додашу аспу оз, фиристод марҷангро пешбоз. Бари шаҳри Фос ин ду лашкар ба ҳам расиданд бар манзили бешу кам. Ҳамонгаҳ фиристодаи раҳшинос зи солори Африқӣ аз шаҳри Фос. Бари паҳлавон бо паёми дурушт биомад шитобанда нома ба мушт. Чунин гуфт каз рои марди хирад, раҳи бод сорӣ на андар хӯрад. Кас аз бод сорӣ диловар мабод, ки бидҳад сар аз бод сорӣ ба бод. Сипеҳре чу меҳтар сабуксар бувад, шикастан гаҳи кин сабуктар бувад. Туро ҷанг бо шоҳи мо орзуст, гумон обарӣ кӯ забун чун баҳуст. Надонӣ ки чун ӯ шавад размкуш, замона ба зинҳор гирад хуруш. Сари ханҷараш чун кунад оби абр, суми чармааш доғи чарми ҳижабр. Кадомин диловар ки дар кинагоҳ ба пешонияш кард ёрад нигоҳ? Чу бошад яке теғ дар мушти ӯ, биаз чун ту 300 як ангушти ӯ. Табаҳ кардӣ аз хирагӣ рои хеш, ба гӯр омадастӣ ба ду пои хеш. Валекин кунун омадӣ бо сипоҳ, ба ҳангом пеш ову зинҳор хоҳ. Аз он пеш кад баста зи шаҳриёр, барам пӯзишат нояд онгаҳ ба кор. Чу бишнид аз ин сон сипаҳдори гурд, фиристодаро дасти дашном бурд. Ба ханҷар забонаш зибун баст кард, зи мӯяш занах чун кафи даст кард. Забон буд теғе ба гоҳи паём, шуд ин теғаш андар замон аз наём. Биомад яке пири кофур мӯй, зи пас боз шуд кӯдаке хубрӯй. Чӣ карданд забон бар бади комгор, чӣ дар остин доштанд гӯрзамор. Забонро бипой аз бадандешу дӯст, ки наздиктар душмани сард ӯст. Чунин гуфт доно ки бо хашму ҷӯш, забонам яке баста шер аст зӯш. Ба банди хирад дар ҳами поямаш, ки бикшад тарсам чу бикшоямаш. Фиристодаро чун бар инсон биронд, ҳамонгаҳ сипаҳ размро барнишонд. Деҳе буд бар роҳ Ардия номи ӯй, яке бешагардаш пур аз рангу бӯй. Ҳама беша зайтуну хурмо дарахт, дар ӯ лашкаре душман афканда рахт. Биомад ба ҳангоми хуршед зард, фурӯ кӯфт ногоҳ табли набард. Зи ҳар сӯ пароканда разме бисохт, сипаҳ ро зи беша ба ҳомун битохт. Шуд аз гарди раҳ шасти гурдон гиреҳ, гарон кард ёли ялонро гиреҳ. Баромад аз эрониву ховарӣ, набарде ки шуд чарх бардоварӣ. Ҷаҳон бешаи шери ғӯранда гашт, зи тир абр пурмарг парранда гашт. Зи тӯфидани буқу аз бонг низ, ҳама беша буд чун хазон барг рез. Ба хун дар наҳанг аз шино доштанд, сутӯ гашту шер аз сар авбоштанд. Зи ханҷар ҳама дашт ханҷир буд, каманд аз ялон дому занҷир буд. Яли паҳлавон гурзи кӯшиш ба ҷанг, ҳаме ҷаст тезу ҳаме ҷуст ҷанг. Ба кин то шаб омад ҳаме ҷанг кард, шаби тира ҳам барнагашт аз набард. Ҷанг дар шаби маҳтоб. Шабе буд зи маҳтоб чун рӯз пок, зи 100 мил пайдо баланд аз мағок. Ба ҳам нури торикӣ омехта, чу дину гунаҳ дар ҳам омехта. Замин яксар аз соя ва аз нури моҳ, ба кирдони аблақ сапеду сиёҳ. Маҳз чархи тобон чи аз гарди Нил, ба рӯз оина тобад аз пушти пил. Намоянда бар гунбади тез пӯй, ду пайкар ту гӯйӣ чу заррина гӯй. Чунон хайли парвин ба дидору тоб, ки иқде зилулу гусаста дар об. Чу тарги маҳу гирду ӯ шод овард, чун овардгоҳи ялӣ дар набард. Чу дарёи симини равшан ҳаво, замону замин карда дигар наво. Ту гуфтӣ дар айвони аз об нӯс, маҳи 14 буд яке наварӯс. Шаби қиргунаш ду зулфи ба ҳам, ситора зи гирдаш нисори дирам. Яке фарши симин кашида ҷаҳон, замин зери он фарш яксар ниҳон. Бипӯшида шаб дар паранди сиёҳ, яке шери симобӣ аз нури моҳ. Барафрӯхта чеҳри моҳ аз паранд, таги тирагиш осмон карда банд. Чу меҳри забарҷад сипеҳру зи сим, ситора бар ӯ нуқтаву моҳ мим. Дар ин шаб сипаҳбад миён баст танг, ҳаме кард бар нури моҳтоб ҷанг. Пиёда ҳаме тохт ҳар сӯ ки хост, киро гурзи кин зад дигар барнахост. Зи бас сар ки теғаш ҳаме кард пахш, замин кард гулгуну маҳ кард рахш. Бадон сон зи гурзаш қазо зор шуд, каз пой афтоду бемор шуд. Чунон марг гашт аз синонаш ба дард, ки бар хештан низ нафрин бикард. Зи душман саворе бар густувон, ҳаме тохт монанди кӯҳи равон. Ҳаме зад чапу рост шамшери тез, фиканд андар эрониён растахез. Сипаҳбад ба зери дарахте ба кин, буд истода чун дид ҷаст аз камин. Гирифташ думи аспу бар ҷо бидошт, зи болои сар чун фалохун бигошт. Ҳам аз бод андохт 100 гом беш, дигар саркаршонро дарафканд пеш. Сипаҳро зи ҳар сӯ пароканда кард, зи сар ҳар мағоке ҷароканда кард. Аз он ҷо ба лашкаргаҳаш бозгашт, баросуду буд то шаб андар гузашт. Чу овехт хӯр теғи заррин забар, ниҳон кард аз ӯ моҳ симин сипар. Камар баст Гаршосп бар ҷангу кин, нишонд аз 40 сӯ сипаҳ дар камин. Зинои набардӣ баромад хурӯш, ғави табл дар лашкар афканд ҷӯш. Дамид оташ аз ханҷари обгун, чӣ оташ ки таф ҷон будаш дуд хун. Ҳаво шуд чу сӯги зи гарди набард, замин чун пур аз хун таги кушта мард. Зи бас гард барканд гурдун чу нил, ту гуфтӣ ҳаво буд пурри жандапил. Ҳама яшку хартуми пилони жанд, чунин гуфт пас паҳлавон бо сипоҳ, ки ин беша бадхоҳ дорад паноҳ. Гурезон яке сӯи ҳомун кашид, магаршон аз ин беша берун кашид. Ялони сипаҳ пушт бартофтанд, зи пас душманон тез биштофтанд. Пас аз дашту кӯ хайли эрон замин, кушоданд ногаҳ 40 сӯ камин. Гирифтандашон дар миён пешу пас, аз эшон намонданд бисёр кас. Чӣ бар мард аспу чӣ бар асп мард, буд афтода ҳар ҷой пурхуну гард. Ҳама дил хадангу ҳама мағз хок, ҳама ком хуну ҳама ҷома чок. Яке дир дар бар сар аз гурз пас, якеро сар афтода ханҷар ба даст. Бикуштанд чандон ки натвон шумурд, гирифтанд дигар бузургону хурд. Гирифтор гашт он ки солор буд, чу дидаш ҳамон гаҳ сипаҳдор зуд. Биафканд биниву ду гӯши мард, ба 10 ҷои пешониаш доғ кард. Баду гуфт: рав ҳамчунин роҳ ҷӯй, зи ман ҳар чӣ дидӣ ба шоҳат бигӯй. Ба ту ин бадиҳо ки кардам дуруст, мукофоти он бад суханҳои туст. Буд он гуна солор зору табоҳ, ҳаме шуд деҳе пеша омад ба роҳ. Яке пирзан дид полизбон, аз ӯ хост то бошадаш меҳмон. Зани пир нашнохт ӯрову гуфт: агар хурд хоҳиву ҷои нуҳуфт, гурозам наёрам ки рас кун шиёр, нагӯям ки хок оваранд дар кавор. Забоне бадин дос гандум дарав, бикун пок полизам аз хору ғав. Чунон кард ҳарчанд солор буд, ки буд гушнаву сахт наҳор буд. Сабук ҷасту кадбонуи гандапир, ба ҳам нону хурмову кашкину шир. Бипухту биовард пешаш ниҳод, бихӯрду бари шоҳ шуд бомдод. Бипурсид кори сипаҳ шоҳ аз ӯй, чунин гуфт: кай шаҳ пажӯҳиш маҷӯй. Ман инак чунинам зи пешат ба ҷой, на ҳушу на гӯшу на бинӣ ба ҷой. Багар боз пурсид зи дигар касон, бихӯрданд ди мағзашон каргасон. Ша аз ғам дигар кинаро боз кард, дигар раҳ сипаҳ размро соз кард. Шунавандаҳои гиромӣ, шумо хониши бадеиро аз рӯи достонҳои Гаршоспномаи Асадии Тӯсӣ дар қироати ҳунарпеша Шоҳмурод Аюбов аз радиои Фарҳанг шунидед. Коргардон Ҷавлон Қобилзода, муҳаррир Лутфуллои Азиз, мушовир Обид Саидзода. Поёни гуфтори бистум.